برای камбағало میخونه فقط. برای نمیخونه камбағал эмси буда варду. камбағал эмси. Худованд нигаҳбонаш боша. ҳамаша худо нигаҳбон боша. ин коре кардесан дар ютуб ягон маъне надора ба худо. نه شو معنی داره شو яки чия ва яки ягон шоҳай 6 ба 1 мезана, ин шоҳай 100 ба 1 мезана. як ба як братани ҳама просто так. Просто барои ҳама қачияи гап вай гапи ёмаш. так ҳамаш бародарам агани худовандам авақт бародар бошам. аввалуду чанда брат? 85. 85? беҳтарин зану фарзанд ҳамунҷа? ҳам ҳаминҷа братон. ҳол нигоҳ аз тоҷикистон ва фикрам даст кашдагиам бародар. Не, мерам Тоҷикистон бо намин тобистон мактаб каникул шава иншалло бо мерам Тоҷикистон я 20 рӯза я моҳар. ин бародар нури ками одам ая? намия. салом алейкум бародар. وعلیکم السلام. ай масъула шумо да салом. وعلیکم السلام. گرمان